Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Шухел ҳастем бародару, суд ҳастен, хуб ҳастен. Умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳати саломат ҳастен. Дар ин авр якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозор омода кардаем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. ва аз ҳамаи бародарое ки дур аз ватан ҳастанд, дар территорияи Россия ҳастанд, хоҳиш мекунам бародаро ки ҳамаи шумо хуб медонед ки дар территорияи Россия монетизатсия қатъ карда шудагӣ аст ва ман аз ҳамаи бародаро хоҳиш мекунам ки VPN установка кунед ва через VPN шумо дар YouTube видеоро тамошо кунед, барои мо хубтар мешавад. боварӣ дорам ки бародаро ҳастанд ки мефаҳманд хеле чизоро. боварӣ дорам ки ҳамаи шумо моро хуб мефаҳмед. навора то охира тамошо кунед ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат бошед. марҳамат бародаро, Брабус Мерседесои Брабус соли 2004. خب объёми 5 объёмиш. объёмиш 580 дараи спорт. марҳамат, як салоншо тамошо кунед. дарош қавасунаи خب 307,000 пробег дора, автоматай коробкаш. ҳуҷҷат танировкаш ҳамаш 1 сол. автопилот дора, ABS, ASP. خب ҳама навротиш кор мекунад. люкам дора. چند سوخته سیره نقشه؟ 70,000. 5 объёмиш ҳо? 5 ним ҳо? خب ҳам нуру ҳамон мешава ка? خب 904 96 09 90. خب занг бизанед, якав барои шуморо бештар маълумот метавам. И чӣ задаги ранги Toyota Camry бародаро, Camry D соли 2011 мошин вагон, объёми 2.5 қатъияи, SK Америка. хоҳишмандои Camry D бисёрай, марҳамат, мошинои таи навес. бародарое ки мошинои таи навеса гуфта дан сиёнка кунем, марҳамат, намин барои шумо 2011 сол. салон шак тамошо кунем. салонсия, хоб автомат коробка, монитори калон. خب با کامپیوتر обогрев дора, люкам дора. марҳамат, агар хавфман тамошо кунед. камераи хаффо. ҳамин ҷаи бардар бидем як 10 та мошин дорам. ана мошинош беҳтаринам, вагон. айноми канали Автолайф занг бизанед, кадомиш маъқултон мешава бародаро, барои шуморо арзон кардан метавам. чанд мира нақша? нақша. хоб нақша 145,000 мегӯяд, номро ака 987 64 44 64. марҳамат, Каролои Каравани соли 2006. ишан вагон. мошино растамошка шидагиам. хоб
коробкаш механик дасткансане. Хоб Yo abi olsun ya haştan bakıyor abi. Abi o benim çanta. Ya şaşan. Çans men arkış. Abi su aldı tamam. Nemim su 5 tane kalay. 80 میشه 90 76 میشه. هم 78 میشه. Abi olsun ya şaşan o. Номро 987 64 44 64. Марамад бу як тега ҳамин солай танҳо светошон фарқ мекунад. 2006 1.6 нархошон баробаро 80000 мега хай бо арзона мекунад. Марамад нага хафон тамошо кунед. Хоб Toyota Avensis. Коробка механика. Сал 2006 айам. Номер 987 64 44 64. Бина Avensis дига дурай шам сал 2006 светошон фарқ мекунад. Марамад ишан вагон. Дар инҷа бу чанд намуд дига дора мошин бо ина. Toyota Verso дора. Corolla Verso солош o'zbekiston Avensura chansi mefta o'sha Avensura. Yura chansi mefti aka. 85 Versura chi? 85. Verso солош 2006 мишан вагонар. Ирам нақша 85 мега. Коробка механик старт-стопай. Мультирул, обогрев. Марамад нага афон тамошо кунед. Нархи ҳам 85000. Хоб Короллои каравани наҷа бо свети сирхшай. Ана нархи то 76000 мешахай бо мухаддури аниқ бошем ба унаро. زنگ میزنیم برای شما را با ارزانانی میکنم. های طرف تماشا کنید. خب مرحبت اینا Короллои каравани 2006 кадом светиш маъқултон аст бародаро ҳастай. Ой наму светча. Ҳамаш солошон 2006. Хоб дар ҳамин ҷо як 10 мошин дора ҳамин бародар. Кадомиш ки маъқултон мешавад. Ҳамин дар ҳай номрушо мемонам. Айноми канал Автолайф занг занем. این برادر برای شما را با ارزان که کدامش معقولتون میشه برادر رو ارزان کم میتاد نموشیم همش این برادر را یک
Opel хачбек вардаро хубинакта ҳолати хубаш тамошо кунед 97 97 сол объем 1.6 қати 4 табалон нав состояние хубаш оз як ай пеш камераш мекунам салоноша тамошо кунед чухулуш наван коробкаш механикай 296000 пробег дура печкашам кондиционершам кор мекунад лукам дура ягар қафаам мегирам тамошо кунед касоеда ки хай маъқулай ами опел хачбекҳо занг занед ӯ якам барои шуморо пурратар маълумот метавад 4 таваллон нав нархшаш 35 така 35 37000 бо муомилаам дора номра яка 9 94 38 50 занг занед номрош алоқада ҳаст қаддон муомилаи хубам мекунад